Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай и бегоҳ турнири калони UFC 267 баргузор мегардад, ки дар он муҳорибаи Ислам Махачев, Зубайра Тухугов, Хамзат Чимаев, Пётр Ян, Магомед Анкалаев ва дигарон баргузор мегардад. ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо, соати чанд шумо бо 100% боварӣ метавонед, ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо кунед. барои ҳамин моро бо лайк дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, ин бегоҳ, яъне бегоҳи 3 октябр дар Абу-Даби турнири калони UFC 267 баргузор мегардад, ки дар он бисёр муҳорибаҳои беҳтарин моро интизор аст. муҳорибаҳое ки бисёриҳо интизоранд, ин муҳорибаи Зубайра Тухугов зидди Рикардо Рамос 66 кг, Магомед Анкалаев зидди Волкан Оздемир 93 кг, Хамзат Чимаев зидди Ли Джинглиянг 77 кг, Ислам Махачев зидди Дэн Хукер 70 кг, Пётр Ян зидди Кори Сентхаген 61 кг ва муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни 93 кг байни чемпион Ян Блахович ва довталаб Гловер Тейшейра. турнир аз соати 17:30 ба вақти Москва ва 19:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун боша дӯстон, мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо кунем. варианти якум: 5 муҳорибаи асосии турнирро телеканали РЕН-ТВ нишон медиҳад ва шумо метавонед бе ташвиш дар телевизорҳои худ тамошо кунед. варианти дуюм: барои онҳое ки турнирро аз аввал то охир тамошо кардан мехоҳанд. ин телеграм-канали Паҳлавон. мо дар телеграм-канали худ ссилкаи ин турнирро мемонем ва шумо метавонед ба ҳамун ссилка даромада пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепидшуда. ягон чизи нофаҳмоӣ бошад, дар комментария нависен. мо кӯшиш мекунем ки ба шумо ҷавоб гардонем. ҳамчунин фикротонро нависен, ки дар ин муҳорибаҳо киҳо ба фикри шумо ғолиб мешаванд ва баъди турнир мебинем, ки киҳо ҷавоби дуруст доданд. дар навори навбатӣ вомехӯрем. то бозид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.